салом, як хабар. пас аз боздидии бидуни огоҳӣ вазири маориф ва илми ҷумҳурӣ аз чанд мактабу боғча дар ноҳияҳои рӯдакӣ ва ёвон ду мудир аз кор озод гардиданд. мунира мирзозода мудири мактаби рақами 16 дар ноҳияи ёвон бинобар бемасъулияти ҳангоми иҷро намудани уҳдадориҳои вазифавӣ аз вазифа озод гардидааст. ӯ зиёда аз 11 сол роҳбарии ҳамин мактабро бар уҳда доштааст. ҳамчунин зарагул файзова мудири кӯдакистони назди мактаби рақами 14 дар ноҳияи рӯдакӣ низ бинобар дар ҷои кор ҳузур надоштан, бидуни тахассус фаъолият намудани мураббияҳо ва вазъи нигаронкунандаи беҳдоштӣ аз вазифа озод шудааст. дар умум вазир ҳангоми ин сафар ба мактабу боғчаи боло зикр аз вазъи таълиму тарбия, интизоми корӣ, риоя нашудани сару либоси тавсиявӣ, даршикани хонандагон ва саводи пасти онҳо изҳори нигаронӣ кардааст. Азед Мобайл миллионро гир бурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчи бозӣ бурднок шав. Азед Мобайл аз 100 то миллион як қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.